Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракату дӯстони азиз. Оилавӣ дар Олмон ҳастам. Ҳама каса хуш омадем ба канали Оилавӣ дар Олмон. Умедворам ки ҳаматон хубу тансиҳат ҳастин. Иншоалло мо низ ҳамчунин хубу саломат ҳастем ва влоги имрӯзаро сар мекунем. Ай тайёр кардани слоёни теста. Хамир тайёр буд. Хеле ки медонед дар видеои гузашта ман карда будам. аз сабаби оне ки мо меҳмонӣ мерафтем, дига аёдмонам буромад ин хамиру. Баъд меҳмонӣ ки мерафтем, дига қиби хамир нашидем. имрӯз ба қатъи ами хамира сари кор дорем. иншоалло ки ай хамир мо трубочка мекунем, тайёр мекунем. Ногуфта намона дӯстони азиз ки мо ҳамрӯзе ки хамира гирифтем ва инчунин ана ёро тайёр кардем. нигоҳ кунем, ё маҳсули дасти ману Дилнозаҷону Сабринаҷон. ёро мо худмон тайёр кардем. кулёкора 7 дона тайёр кардем. ҳозир мебинем, бо мо бимонед дӯстони азиз. вақте ки тайёр кардем мебинем ки мо ба ё чӣ кор мекунем. биё беҳтараш ҳамира мегирем у даст по озодона дар ҳамин болои стол тайёр мекунем. ин хамир мама пештарак бироварда будам, камтар чӣ шуда, сус шуда, мулоим шуда. хай ҳозир мебинем. бинем ки дӯстони азиз хамири мо об кушода. барои ки мо бояд тез қадиш корора масъалаша бинем. бисмиллаҳи раҳмони раҳим. агар ин қатъи орд нашавӣ, ин қатъи кор кардан намешавад, барои ки камтар сус шуда. беҳад хамири хушрӯ омадага. ин хамир то чанд моҳро меистад дӯстони азиз. чӣ нашавин ки хамир безед мешава. ин ҳичи намешава. ин чӣ дора? ҳичи маска дорау ордаю ягон чизи чӣ надора ки вайрон шава. ҳичиш намешава. чанқа ки камтар орд бошавем. ордои зиёдиша мегирем ки орди зиёдиш мода дар кор нест. ина дӯстони азиз, чӣ хеле мебинем мо тайёрш кардем. ки мегӯм ин хел намебирем, ин хел мебирем. агар ин хел биридем дарози бад меояд. ин хел ҳозир мебирем.
مرحبا يا مرحبا يا مرحبا يا مرحبا مرحبا جد الحسن والحسين. دوستان عزیز اینا میبینین 1 2 3 4 5 6 7 دونه بردیم چونکه چیزای ما 7 دونه تیار کردگیم. حوزی 7 دونه رو میپزیم میگیریم با ایوش میپزیم. Naka dilnoza pečun desta. Ana khad pečun. Pečun. مرحبا يا مرحبا يا مرحبا يا مرحبا مرحبا جد الحسن والحسين. مرحبا مرحبا يا مرحبا Ana faqat takşun. مرحبا يا Şoğul nişan. Barbarist. چقدر میبینه دوستان عزیز تیار کردیم. اینا باید گفتنمونه که چیزی که ای وایی که ای چی میوه ای تگش میمونیم شتابی که شده نشوه آخرش میوه که همش ای تگ اومدگیه کمکک میجی قیمش که ده همو تگ چسبیده بیسته. اینا خیلی کمکک میجی قیمش باشه. دوستان عزیز تخم کمکک شیرش میریزم. مرحبا يا مرحبا يا مرحبا يا مرحبا مرحبا جد الحسن والحسين. مرحبا مرحبا يا مرحبا يا مرحبا يا مرحبا مرحبا جد الحسن والحسين. مرحبا أشرق البدر علينا فاختفت منه البدور مثل حسنك ما رأينا قط يا وجه السرور. أنت شمس أنت بدر أنت نور فوق نور أنت إكسير وغالي أنت مصباح الصدور. مرحبا يا دوستان عزیز تیار شدن تروبچکای ما خنک شدن چون اینا جدا شده ایستین. نبینین جدا شده ایستین خچون کد مشکی جدا نمیشه کمک چیش توش میتیم جدا میشه و خنکای. انا میخوام اومدن تروبچکای ما تیار شدن. حاضر ما اکیرا میمونیم کم ترک خنک شون. بعد تا خنک شدن یارا ما حاضر کرمشون تیار میکنیم. یارا درونشون پری کرم میکنیم. اگه با قالبی دستی میخوام اومده یادش کلون یادش مایده یادش کلون یادش مایده. اینجا باشه که میگذاریم با تیار کردنی کریمون. با روی کریم ما کریمی چی تیار میکنیم؟ سفیدی تخم بلکوی کریم تیار میکنیم. شکر در کورای شکری ما 150 گرمه. برای دو سفیدی تخم 150 گرم شکر گرفتیم. اینجا
сафеди тухмай ай холодильник хунук гирифтем. Инҷа бошад 50 миллиграмм 50 миллиграмм овай. Инҷа бошад вай лимонай, порошок лимон. Инҷа бошад камакак намак, шипотка гуфти гапои русо. Аку мегзарем ба тайёр кардани кремон. Сараввал мо аввал сиропмона тайёр мекунем, чунки мода аввал муҳим сиропай. Оба мерезем. Шакармо камтар об шавад, ба болои пилтада мемонем. Жӯшидасте камакак лимони кислоташ медозем. Камакак ина сиропи мо жӯшиданда сар кард. Мо ами таноша тоза кардан мегирем ки чӣ нашавад. Дар танош шакар начаспа. Барои ами тез тоза мекунем. ва ногуфта намонад дӯстони азиз, бахшиши зиёд барои овозои ғафз шидагим, барое ки касал шидем. Мо ай меҳмонӣ омадагимон касалем, қиртиқдард суфа шидагим. кӯдакорам маводи дилноза бисёртар шидем. хай дилнозашон фақат овозида будан, овозӣ мерафтан. ман мумкин айми холодильник ҳаво ки гарм ки буд бисёр сокинами ову чизои хунук хӯрдем, мумкин барои ҳамон касал шидем ё бо дигар бахшиши зиёд. инам хад ҷӯшидааста дӯстони азиз. ина уже камкаки хаф кардааста. мо бояд ки уже сафедӣ задана сар кунем ва алови имона камтар пас мекунем. сафедию намакама якҷоя кардам. анаку мегзарем ба лад додани кремон. амиқа кифоя ҳай. ҳоз яка боша дар иҷаз чиша мерезем сиропша. ина ба фикрам ки сиропмонам тайёр шида. ҳоз мебинем. бале ина тайёр шида. ина тайёр шида. бинед дӯстони азиз, чӣ хушрӯ омадай, ваздушни омадай. мошалло, крем ба дараҷааш хушрӯ омадай. чӣ креми сахт. дараҷааш хушрӯ омадай. Крем ба дараҷааш хушрӯ омадай. овозум гирифта. ина ҳатман тайёр кунед. ҳози фарзандо азизони дил ҳама хонадан. кӯдакако хурсанд мешаванд. хеле шириниёт тайёр кунем ки кӯдакако бихӯранд, якчи баҳра бибаранд. ай каникул будагишон якчи фоида шавшон. инам хад дӯстони азиз, ҳамаша ба нами тарз тайёр мекунем. ёшам крем пур мекунем.
ана дӯстони азиз, шириниҳои мо тайёр шиданд. Мошалло хеле бомаза омаданд. Чандташа кӯдако уже хӯрданд. тайёр кинен, иншалло ки пушаймон намешӣ. Хеле бомаза, хамирш аҷоибот омадагия, кремшам инчунин аҷоибот омадаг. Ростига бисёр вақт дар торто кремом ҳам хеле хушрӯ намеомад, дар ин ҳам крем хушрӯ омад ки ба дараҷаи олиш. аз сабабе ки дар кухни ростига мепазӣ ҳамиқа гарми мешавад, ман намедонам аз шумо ман хеле месӯзи. бовар кун, як рӯза дар кухни мегзара, не ки ҳамиқа гарми мешавад кухнимон, ки бовар ки тоқат намекунӣ дар ҳамин кухни пухтанам. хаяка чӣ кор мекунӣ бо барои хотири фарзандо ки хонада ки ҳастанд, маҷбурӣ ки рӯзи дарозта дар ҳамин кухни бигзаронӣ ба тайёр кардани хеле ширинӣ ва хӯрок. анам хеле дӯстони азиз, бо ҳамин влоги мо ба охир мерасад ва до охир гуфтанем ки ташаккури зиёд ба нафарое ки дастгирӣ мекунанд, сообщества мемонанд. аз оно хеле миннатдор аст. иншалло ки мо дастгирии шуморо фаромӯш намекунем. худо хоҳад ҳама вақт дастгирӣ мекунем, бо ҳамаро дастгирӣ мекунем. намепурсем ки бе сообществат монам ё ки не. медорам кадоме ки просмотраш камай, рости гапдилам месӯза. мегирам давай мемонам. худман вагане просмотр надорам. хай мегӯям ки ай мурча мадад. чӣ мегирам, сообщества мемонам. гап давай нест, гап дар қадрдонии одам. раҳмати алло ба он нафарое ки медоранд комментҳои беҳтарин менависанд, лайк мемонанд, зангуларо пахш мекунанд. ба шумо низ раҳмати алло. худованд аз ҳамаи шумо розӣ бошад. иншалло ки пешравии канали мо дастгирии шумо. агар шумо дастгирӣ накунед, канали мо пеш намерава. аз ҳамин сабаб ба ҳаматон раҳмат. иншалло ки ҳаматонро дастгирӣ мекунам. хеле нест ки ман видео партому шумо медроед лайк мемонед ё ки ягон сухан менависед. ман бодором якамо чиро комментария шуморо бихонам а чӣ накунам. иншалло ҳаматонда медорам амо як видео партум да ҳамаи донам ки 1000 одам будора. ман медорам видеошуна тамошо мекунам, лайк мемонам, хай ягон комментария менависам, мебурам. ҳеҷ вақт ман ноназаргирӣ намекунам. хай кӯтоҳи гап ки раҳмати алло ба ҳаматон миннатдорам. худованд нигаҳбони ҳамаи мо шумо боқӣ дар амони алло. худо нигаҳбонатон то видеои оянда. худоҳофиз.